яке аз лоиҳаи азимтарин барои бозиҳои олимпии Токио 2020 бунёди деҳаи олимпӣ дар ҷазираи ҳаруми халиҷи Токио ба ҳисоб меравад. масоҳати умумии сохтмон тақрибан 13 гектарро ташкил медиҳад. 5 гектари дигарро дар ноҳияи нав, боғҳо, инфрасохтор ва дигар иншоотҳо ишғол менамоянд. беш аз 11 000 варзишгарон инҷо хӯрок мехӯранд, хоб ва машқ мекунанд. хулас, инҷо макони зисти варзишгарон дар давоми бозиҳои олимпӣ маҳсуб меёбад. деҳа дар минтақаи зебоманзари соҳилии ҳаруми Токио ҷойгир аст ва се тараф бо баҳр иҳота шудааст, ки манзараи аҷиби Токио аз ҷумла пули машҳури рангинкамонро аз инҷо дидан мумкин аст. дар маҷмӯъ дар марҳилаи аввал дар инҷо 21 бинои истиқоматии баландии аз 14 то 18 ошиёна сохта шуд, ки дар онҳо варзишгарон зист мекунанд. шумораи ошиёнаҳое ки як гурӯҳ ишғол мекунад аз ҳайати даста вобаста аст. ҳар қадаре ки аъзои даста зиёд бошад, ҳамон қадар бештар ҳуҷраҳо ва ошиёнаҳо ба даста таъин карда мешавад. ҳар як манзил 3 ҳуҷра дорад. дар ҳар як ҳуҷра на бештар аз 2 нафар зиндагӣ карда метавонанд. мавзӯи аз ҳама пурмоҷарои бозиҳои олимпӣ катҳо дар хонаҳои истиқоматӣ аст, ки чорчӯбаи он аз картон сохта шудааст ва пас аз бозиҳои олимпӣ 100% дубора коркард мешаванд. аммо мушкили дар он аст ки кумитаи тадорукот варзишгаронеро ки қадашон аз 1 метр 90 сантиметр зиёд аст ба назар нагирифтааст ва ҳоло варзишгарони дастаҳои мухталиф аз катҳои нороҳат изҳори норозигӣ мекунанд. ягона имконияти суҳбат кардан бо варзишгарони тоҷик ва умуман бо ҳайати тими миллии олимпии тоҷикистон ин дар минтақаи матбуотӣ бо онҳо вохӯрдан аст, ки вақт бениҳоят маҳдуд аст. барои ҳамин мо айни замон имконият дорем ки суҳбат ороем бо намояндагони ҷудои тоҷикистон. хуб, гуфта мешавад ки шароитҳо он қадар хуб нестанд дар деҳаи олимпӣ. шумо чӣ тавр шарҳ медиҳед? чаро барои мо ҳама шароитҳо хуб ҳастанд. ягон камбудӣ надорем. ҳама рӯза як ҷаласа тамрин мекунем. имрӯз қуръакашӣ мебарояд. рӯзи 26-ум Сомон Маҳмадбеков, 27-ум Акмал Муродов, 28-ум ман. рӯзи 30-ум бошад Темур Раимов баромад дорад. тими ҷудо ҳама чиз мо хуб аст. ягон эътироз надорам, ҳамаш хуб аст. дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуда истодааст эътирозҳои варзишгарони дигар тимҳо оид ба утоқҳо ва умуман оид ба катҳои хобравӣ ва аз ҳама қомати баланд дар ҳайати тими миллии тоҷикистон Темур Раҳимов дорад. Темур, ваз чӣ хел аст? шумо дар ҳоли хобравии худро хуб эҳсос мекунед ё на? рости гап, ҷои хоб камтар кӯтоҳтар аст. аз краватҳо аз кардон кардагӣ ҳастанд. ошхона яке аз ҷойҳои серодамии деҳа ба шумор меравад. тарабхона шабонарӯзӣ буда тақрибан 700 намуди хӯрокро барои варзишгарон пешниҳод менамояд. рӯзноманигорон ва меҳмонон ба худи деҳа дастрасӣ надоранд. танҳо ба онҳо иҷоза дода мешавад ки ба минтақаи махсус бо номи Village Plaza ташриф оваранд. дар ҳамин ҷо намояндагони васоити ахбори омма метавонанд бо варзишгарони кишварҳои худ вохӯрда мусоҳиба анҷом бидиҳанд. инҷо қаҳвахона, мағозаҳо, банкоматҳо ва ҳатто як кошонаи ҳузн ҳам ҳастанд. ҷолиб ин аст ки дар доираи ташаббуси устувории кумитаи тадорукоти Токио 2020 барои сохтмони Village Plaza аз 63 муниципалитет дар саросари ҷопон чӯбҳо тақдим карда шуд ва пас аз ба итмом расидани бозиҳо иншоот барҳам дода чӯбҳо ва тахтаҳо ба вилоятҳои истеҳсолот баргардонда мешавад. пас аз олимпиада сохтмон дар ин минтақа идома хоҳад ёфт. дар назар аст ки боз 2 бинои баландошиёнаи истиқоматӣ ва маъмурӣ бо баландии тақрибан 50 ошиёна, кӯдакистонҳо ва мактабҳо сохта шуда хонаҳо ба фурӯш гузошта мешаванд. дар маҷмӯъ то соли 2023 5600 хонаи истиқоматӣ ба истифода дода мешавад ва аҳолии ноҳия ҳадди ақал 12000 нафарро ташкил хоҳад дод. меҳровари кишвар Сайнурдин Амиршоев аз шаҳри Токиои Ҷопон махсус барои барномаи иттилооти хабар.